Салом ба ҳамаи тамошобинон. Имрӯз ман ана ҳамин яхдона шушта тоза кардам. Ман умуман яхдона тез мешӯям. Ҳар 2 ҳафта кай он вақте ки пеш аз мағоза рафта хӯрока харидан, маҳсулоти хӯрока харидан, ман ҳама вақт мешӯямша тоза карда бе ҳеҷ ягон чӣ намеандозам. Ҳами хел вай кати оби холӣ кати як латтае гирифта ҳама ҷоша тоза мекунам. Ва тамошобинони гиромӣ, ин холодильник номаш Индизит мебошад ва ба шумо тамошобинони гиромӣ гуфтаниям ки ҳеҷ вақт яхдони Индизит нагирен, барои он ки беҳад безеб аст. Ҳамин холодильник 3 соле ки мо дар ҳамин ҷо ҳастем ҳаст, оварданша нағз кор мекард ва баъди аллакай чӣ хел ним сол ё ки 1 сол аллакай мана ин пушташ мана инҷаш вай мешад, барф мешад, ях мекунад ана ҳаминҷаш ва вақте ки пушташ ях мекунад, холодильник аллакай чӣ хел хуб хунуки ях намешад, ҳамаи маҳсулотҳо ях намеистанд. Ва вақте ки ҳамин пушташ барф кардана сар кард, ман ҳамин хел интернетро омада дидам ки барои чӣ ҳамин хел мешавад, чӣ кор кардан дар кор аст. Ва бовар кунед, ҳама ҳамин хел мегуфт ки яхдони мо Индизит ҳаст, пушташ ҳамин хел ях мекунад. Баъд ман гуфтам ки хубтараш ҳамин хел истад, ман тез холодильника вай мекунам, тоза мекунам, барфаша об мекунаму морозилникаш нағзай, морозилникаш ях мекунонад. Лекин мана ин холодильникаш беҳад безеб ҳаст. Ана ҳамин хел тамошобинони гиромӣ, ҳатман нависен комментарияда ки шумо чӣ хел яхдон доред ва чанд бор мешӯен, тоза мекунед. Ман тез мешӯям аз сабабе ки ҳамон пушташ барф мешад. ҳозир ман шушта тоза карда ки ҳастам, барфи пушташа об кардам, пагоҳ саҳар мехезӣ бо ҳамин хел аллакай ҳамаш пури барф шудагиай. Барои ҳамин ман 2 ҳафтада як бор пеш аз маҳсулоти хӯрока харидан яхдона пура тоза мекунам. Ана ҳамин хел инҷа да тухмоя мемонам, ҳатман тухмоя шушта тоза карда, хушк карда, баъд инҷа да мемонам. Инҷа да доруҳо, кати сир ва дар инҷо ман ҳама вақт тоника дар яхдон мемонам. Ман ин тоника FX Price гирифтам, барои он ки помпаш беҳад нағз, барои ҳамин харидамша ва ҳама вақт яхдонда мемонамша. Ҳар субҳи саҳар хеста масалан тоники хунукака ба рӯям мепошам нағз. Ман пешвақт дар морозилник об монда, мана вайо ҳаст ку барои лёд ҳаст, ана ҳаваёда об гирифта баъд ҳар субҳ ба рӯям мемолидам. Оби чой кабуд ё ки оби бодаринг, ҳамин хел оби бодарингу ҳамин хел омехта кардагӣ ё ки оби петрушкая ҳамин хел карда мемондаму ва ба рӯям мемолидам. Ва ина дар Fix Price дидам, чӣ хел помпаш маъқул шуд. Гуфтам ки агар ки холӣ шавад агар, баъд дарони ҳаминда хубтараш ки обам меандозам камакак ва баъд ба рӯям мепошам нағзтар. Ба ҷои масалан яха гирифта молидан ин нағзтар ҳаст. Ана ҳамин хел хунука ки ях меистад, субҳи саҳарда ҳушёр мекунонад гӯем. Ва ҳозир акнун ман яхдона пура ҳамаи маҳсулотҳоша мемонам. Он қадар маҳсулот бисёр намондагӣ ҳаст, гӯем ҳам хел холӣ ҳаст қариб яхдон. Нилуфар инҷада. Ва ана ҳамин сливочный сира мехоҳам шумода нишон додан, плавленый сир гӯем. Бениҳоят ба мазза манда маъқул шуд. Ман пешвақт плавленый сири дружба мегирифтам барои вай шӯрбо кардан, барои шӯрбои панирӣ кардан ман ҳамон дружбае мегирифтам. Ваям ба мазза ёд, лекин инаш бо бисёртар ба мазза. Ина ҳамин хел болои нонда молида бе ҳичи хӯрда мешавад. Бениҳоят бо мазза манда маъқул шуд. Ҳатман дафъаи дигар равам агар ҳамин намудаш мегирам. Дружбае барои шӯрбо мегирам, инаш ҳам хел барои хӯрдан. Субҳонада беҳад нағз. тамошобинони гиромӣ, вақте ки ман ҳамин глинаҳоро нишон додам, бисёриҳо пурсиданд ки ин глина барои чӣ ҳаст ва чӣ хел шумо истифода мебаред, гуфта пурсиданд. Имрӯз мехоҳам ба ҳамин саволҳо ҷавоб диҳам. ин глинаҳо ҳар як ташта пушташда нависондагӣ ҳаст ки масалан барои чӣ лозим аст. Масалан глинаи сафед барои чӣ лозим аст, глинаи розовӣ барои чӣ ва дигар рангҳо низ барои чӣ лозим аст. Ман як намудаша не, балки ҳама намудаша истифода мебарам.
ва ин глинаҳо асосан бисёртар барои тоза кардани рӯй. Агар ки шумо рӯтонда ҳамон доначаҳои сиёҳ, яъне ҳамон чорни точки дошта бошед, агар барои шумо беҳад ҳамин глинаҳо нағз ҳастанд. Ҳамин глина барои чӣ хеле ки гуфтам тоза кардани рӯй, барои чорни точки беҳад нағз ҳастанд. Ман он қадар чорни точки гӯем надорам, он қадар маълум нестанд, лекин ман истифода мебарам барои ҳамин тоза кардани рӯй. Вақте ки глинаро ба рӯятон мемолед ва баъд мешӯенша, ҳамин хел мебинен оинада ки чӣ хел рӯи шумо тозаи хушрӯ шудагӣ ҳаста. Ман чӣ хел истифода мебарам ин глинаро? Дар ин ҷо ана ҳамин хел хокбарин ҳаст. Ин глина худаш ҳамин хок мебошад глина. Ман як қошуқ ёки ду қошуқча дар ягон қутии пластмасин, оҳанида не, танҳо пластмасида меандозам ва бо 3-4 қошуқи дигар об меандозаму омехта мекунамша. Аз ҳадди баъд суюқ накунен ки баъд чӣ хел гум рехта ҳамаш мерад. Камтарак сахттар кунен ки то ки ҳамин рӯтонда ба монанди крем гӯем ҳамин хел мекунену ба рӯятон баъд мемолен дар муддати 10-15 дақиқа ва намонен ки масалан глина рӯи шумода хушк шавад. Бисёриҳо мегӯянд ки агар ки глина рӯда хушк шавад, агар ҳамон ҷойҳое ки хушкдагӣ ҳаст рӯя месӯзонад. Лекин ман ягон бор надидам ки ин глина рӯи мана сӯзонад. Ва тамошобинони гиромӣ, ҳатман дар комментария нависед ки аллакай харидагӣ ҳаст ҳамин глинаҳоя, чӣ хел истифода мебарен ё ки намебарен. Боварӣ дорам ки агар ки якум бор дуюм бор истифода барен, он қадар чӣ хел гум набинен ҳамин фоидаша, лекин агар ки бисёр истифода барен, фоидаша ҳатман мебинен. Ва акнун ҳозир дар бораи ҳамин мошинаи ҷомашӯӣ гап мезанем, барои он ки бисёриҳо пурсиданд ки чӣ хел шудан дар кор, чӣ кор кардан дар кор, куҷошта рехтан дар кор, мошинаи ҷомашӯӣ куҷош чиркин мешавад ки шуштан дар кор. Бисёриҳо гуфтанд ки мошинаи ҷомашӯӣ мо тоза ҳаст, мо ҳеҷ вақт нашуштагӣ ҳастем, лекин дар ҳақиқат ҳамин хел, агар ки ҳамин хел бинем мошинаи ҷомашӯӣ тоза менамояд. Лекин агар ки боз дарунаша бинен, агар баъд мефаҳмен ки дар ҳақиқат мошинаи ҷомашӯӣ чиркин аст. Ва ҳатто дар ҳамин китобчаи мошинаи ҷомашӯӣ нависондагӣ ҳаст ки ҳар 3 моҳ пас шумо бояд ки мошинаи ҷомашӯӣ шута тоза кунед. Хуб, ана инҷода ман инҷа резин ҳаст. Ман ин резин, агар ки резинро ман хел дастатон кати хел кунед, мебинен ки чӣ хел инҷаҳо чиркин ҳаст. ҳозир инҷа зард ҳаст, баъде ки чистин кати ман шудам хела тоза шудагӣ аст, лекин аз ман он қадар инҷаҳо чиркин намешавад. Мана бинен ҳозир, лекин боз чиркин мана инҷаҳош, аз сабабе ки оби мо зард ҳаст, барои ҳамин бинен резинаш зард шудагӣ ҳаст. Ва ҳам чӣ хел гум ин мошинаи ҷомашӯӣ 1 сол, 2 сол, 5 сол не, балки 15 сол зиёд шуд ки дар ин ҷо истодагӣ ҳаст ва он қадар чӣ хел гум тозаи напанави хушрӯ нест. Мана чӣ хеле ки мебинен даруни барабанаш тоза яла қасд мекунад, лекин ана ҳамин ҷои резинаш беҳад безеб ҳаст. Ва инҷаш майлаш, инҷаш он қадар аз ҳама бисёр чиркин намешавад, лекин вақте ки мана ин тарафаша мекушоед, ан инҷаш даба дар ҳақиқат беҳад бисёр ҳаст, чиркин ҳаст. Баъди чистин ман рости гап ман намедонистам ки ин тарафаша низ кушода дидан мумкин аст. Ман танҳо ин тарафаша дидам, тамом. Лекин боз дар як видео дидам ки чӣ хел инҷаҳоша кушода нишон додак ва баъд ман аллакай чистин кати шушта тоза кардагӣ будам мошиная. Ва баъди шуштан баъд ман ҳам кушода дидам ки не, дар ҳақиқат инҷа хела тоза ҳаста, лекин баъди чанд либосшӯӣ аллакай чӣ хеле ки мебинед бо камтар чиркин шудагӣ ҳаст. Ва боз дар поёни мошинаи ҷомашӯӣ ана инҷода ана хел чоркунҷа чӣ ҳаст ки инҷода филтр ҳаст мегӯянд ва инҷая низ кушода ҳар 3 моҳ тез тоза кардан дар кор, барои он ки ҳама мусрое ки дар либосо ҳаст, чизо ҳаст, ҳамаш ана ҳамин филтрда омада мечаспад. Ва вақте ки бо лимони кислота ё ки чистин кати тоза кардан шаведагар, ман дар ҷои порошок мекушоен, ҳамон ҷои порошокашда агар ки лимони кислота кати шуштан хоҳена, агар 2-3 қошуқ ҳамаша андохта дар 90 дараҷа гармӣ монда. Яке аз тамошобинон гуфтанд ки ман 15 дақиқа мондам, тоза нашуд.
лекин вай 15 дақиқа хела кам ҳаст, бояд ки 90 дараҷа монед. Ва вақте ки лимони кислота ёки чистин андохта мешӯен, шумо намебинен ки чӣ хел мошинаи шумо шуд тоза кард дар ҳақиқат ёки не. Барои он ки вай он ҷойҳое ки шумо намебинед, ҳамон ҷойҳое, ҳамон трубаҳо, ҳамон тен, ҳамон барабана пушташа шушта тоза мекунад. خب тамошобинони гиромӣ, дар охири влог ман мехоҳам ба шумо интернет мағоза чизҳое ки ман харидам нишон диҳам. Дар инҷа коғазаш, ин коробка 2 рӯз аст ки дар ҳаминҷа истодаам. Ман аввал хостам ба шумо нишон додан. Дирӯз не парер рӯз бегоҳ омадак коробка ва чӣ хел нилуфар намонд. Хиёлаш ки дар инҷа ягон бозича ҳаст, барои ҳамин кушоен гуфта ахир кушода ҳамаша дид, баъд хаб кардак. Хуб рости гап, ман ин коробка вақте ки дидам, коробкаи майдача, фикр кардам ки дарунашда чизо ҳамаш нестанд ёки дига хеланд ёки майдача ҳастанд. Фикр кардам не ки не ҳама чиз нағз хуб, ҳамаш нағз омадааст. Аввал чизе ки ман мехостам харидорӣ кардан, ин ана ҳамин намуд гели алоя мебошад, беҳад гели нағз. Ман не ки рости гап ягон бор истифода бурдагӣ нестам, лекин ҳамин 100% одамо ҳама تعریف میکنند که این گل بهاد نازه، بهاد خوبه. ولی من یگان جدا نشنیدم، یگان جدا ندیدم که همین گله گویند که مثلا بیزیب است، یگان خیل گفته، همه فقط تعریف میکنه. و من خواستم خریداری کردن از اینترنت مغازه های کره‌ای هست، لیکن اونجا دستافکش بهاد قیمت 250 300 3000 روبل بالا خریداری کنی اگر بعد به پول است. در اینجا چیزایی که من گرفتم از 3000 کمتر می باشه. این گل برای همه چی هست. مثلا بسیارتر خوب تابستان در استفاده بردنش نغزه، برای آن که اگر که بیرون برایم آفتاب دست سوزیم، اگر ما بسیارتر چکه و جرغاد میشکیم که راه ده. بجای هوا این گل خوبتر هست، این تیز همش نغزه. عموما همه رزرژن یگان چی باشد اگر این تازه میکنه. نه تنها برای آدمای کلان بلکه برای کودکان استفاده برده میشود. و مثلا اگر یگان آب جوش ده یا که یگان پلیت ده دستتون یگان جوتون نخواست سوزونین، اگر خدا نخواهد و همین گل ماند اگر میگویند که داغش نمیموند، هم تیز چخلق نغز میکنند. من بهاد گلی نغز برای همین من خریدم. برای تاجیکستان رفتن من باور دارم که تاجیکستان رویم، اگر ما نیلوفر آفتابی تاجیکستان تیز میسوزد، برای همین بعد از همین گل میمولم که تا که نسوزاند همون روی نیلوفرم. این گلی اولیدکا می باشه. این نیز بهاد تعریف کردن در اینترنت مغازه های کره‌ای است که بهاد قیمت بود، قریب که 600 روبل بود، لیکن این اینترنت مغازه در اکسیا کتی من 300 روبل 300 و چند روبل ده خریدم شه. در اینجا نیز قریب که 300 میلی لیتر می باشد. این نیز کره‌ای است که بسیار همین من این فیرمای سنایل همین گلایی که اولیتشنی هستن آن هوایی بسیارتر میبرد. این گل برای تابستان بهاد نغز است، برای آن که این روغن نداره. مثلا با مانند کرم روغنی نیست، بلکه با مانند آبرین هست. گویم بهاد نغز. در تابستانی تاجیکستانی آفتابی جوشته با فکری من با جای کرم این گل مالیدن بهاد خوب است. راستی گپ من نه اینش نکشدم، هازی کشده میبینیم که چخل وای بوش چخل باشد. خودش عموما چخل هست. تنها همین گل و گل آلویا چخل گم سلافان پیچ اومدن، دیگرش همش هم خیلی کشدگی بودن. اینجا یک تای دیگه کریشکا داشته. باز میکشیم. واو بوشه میبینید. من تماشابینان گرامی چه خیلی که میبینین عموما هم خیلی آببرین هست. بوش نیز بهاد نغز، خیلی بوی از حد بسیار ندارد. بوی نغز دارد و نه که خیلی کرمای هستند که هم خیلی بوشون بسیار. من ایفیکس پرایس خریدگی و بهاد بوش هم خیلی کشایش اگر هم مجاد بوش علاقه میبرد. نه این خیلی نیست. این کم اکر با مانندی بوی چخل هم خیلی میگویی که یگان دوخی باشد، یگان میوگی یگان چی نه میگویی که یگان بوی دوخی باشد. بهاد بوش خوش رو نکه. یعنی نشم کشایم یک باره. Ты что это не съела домик? Домик همش چه پکدیم؟ Нет, домик вот это. И что это? من اینشم نیست هم خیلی سفید می باشد. بوش یگان خیلی نیست، بوی همین آلویا برین، بوی هم خیلی علف مانند هست.
ва боз ана ҳамин крема ман заказ кардам. Ин крем барои даст по умуман танҳо барои рӯ несту барои дасту по фақат. Дар ин ҷо 450 миллилитр мебошад. Мана беҳад креми нағз ман кушодам аллакай. Буш низ беҳад аҷоибот бӯи зур дорад. Мана беҳад буш маъқул шуд. Ана ҳамин хел крем мебошад. Да. Худи ҳамин крем низ як хел кремҳое ҳастанд ки ба монанди жиле монанд ҳастад, лекин ин креми хел нест. Манда беҳад маъқул шуд ки кремаш равғанини хуб мебошад. Эхе жиле монанд нест аст. Бинед як хел кремҳое ихел мекунӣ мегӯӣ ки жиле бошад дарунаш, лекин ин ихел нест. Ана ҳамин хел буш аҷоибот тамошобинони гиромӣ, агар ки ягон ҷода бинен ҳатман гирен. Ин фирма бисёртар Магнит Косметикда мефурӯшад ва ман ай ҳамин интернет мағоза боз аксия кати қариб ки 300 рубл гирифтам 450 миллилитр крем ва боз аз ҳамин фирма ана ҳамин хел ман скраб гирифтам. Дар ин ҷо 250 миллилитр бояд бошад. Бале ман 250 миллилитр скраб ман истифода набурдам ягон бор. Ана ҳамин хел мебошад ва бӯи ин низ тамошобинони гиромӣ аҷоибот зура ҳама хел бӯи хушрӯ дорад ки агар ки мағозада бинен ҳатман як бор кушода ҳама хел буша бинен чӣ хел зур аст. Ин скраб низ барои даст поча, лекин ман ина барои рӯ гирифтам. Мебинам кани рӯда чӣ хел нағз ё ки не. Агар ягон чӣ хел гум безеб накунонад рӯя ҳатман барои рӯ танҳо истифода мебарам тамом. Ва дар ин ҷо барои шавҳарам яктанам хел лосьон гирифтам, лекин ман фикр кардам ки ин оббарӣ несту балки боз як намуди дигаш ҳаст ба монанди молочко. Ман фикр кардам ки вай ин ҳамон хел ҳаст, лекин омада инам хел оббарӣ мута ҳеҷ гап не. Шавҳарам мегӯянд ки вай номаш молочко буд, намедонам ҳамин хел бошад ё ки ҳамин хел набошад. Ман фикр кардам ки ҳамаш лосьон фақат ки ҳамин хел фақат ки дигар инаш обмонанд бо як намуди дигаш ҳаст сафед ва ҳамин хел шишаи сафед дают дарунашда ҳамин хел молочко барид. Намедонам хай истифода мебаранд. Ва боз аз ҳамин фирмаи Organic Shop бо яктаи дига пилинг барои рӯ гирифтам. Ин ба монанди ҳамон скрабу фақат камтар дигар хелтар мебошад. Намедонам ман ягон бор пилинг истифода набурдам. Ман ҳамин хел медонам ки ба монанди скраб ҳаст. ҳам аксия буд беҳад арзон буд, барои ҳамин хотир гирифтам. ҳатман истифода барам агар маъқул шавад ба шумо низ тамошобинони гиромӣ мегӯям. Ва боз аксия кати низ дута ана ҳамин хел помада гирифтам. Ман аллакай дидамшона. Мана инаш фирмаи Bell мебошад, ин польский бренд. Ана ҳамин хел ранг, лекин ман фикр кардам ки камтар сурхи талхтар мешавад ки, лекин ин он қадар талхтар не, ҳам хел сурхи рӯшан не. Дар камера сурхи рӯшан тофтистай, лекин ихел нестай, камтар талхтар ҳаст. Лекин ман мехостам ки боз талхтар бошад, ихел бардови ранг бошад мехостам ки, лекин ихел не, камтар рӯшантар не ки ранги зебо. Камерада беҳад суб сурх нишон додеста, лекин ихел нестай. Ба монанди ана ҳамин худаш аст ана хел. Ва ин фирмаи чӣ хеле ки гуфтам Bell номери 10 ва боз аз диваш гирифтам. Лекин ана ин рангаш бениҳоят хушрӯ, бениҳоят зебо, он қадар чӣ хел гум рӯшан не, бениҳоят рангаш зебо мебошад. ҳатман камерада нишон наметиҳад чӣ хеле ки рангаш ҳаст, камтар рӯшантар менамояд, лекин камтар ин талхтар мебошад. Бениҳоят рангаш хушрӯ ҳай тамошобинони гиромӣ. Ана ҳамин қадар чиз ман заказ кардам тамошобинони гиромӣ. ҳатман дар комментария нависед агар ки шумо ягонтаи ҳамина истифода бурдагӣ бошед чӣ хел ба шумо маъқул аст ё ки маъқул нест. Ва ҳатман аз ин чизо чизе ки боз ман вақте ки истифода мебарам манда маъқул шавад агар ман ҳатман шумода тамошобинони гиромӣ боз мегӯям. Ана ҳамин хел тамошобинони гиромӣ хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.